салом духтарои азиз, салом подписчико. Духтаро, дар ҳамин видео имрӯз ман қолаби ҳамроҳи шогирдам қати шогирдам қолаби ина ҳами киртара шумода нишон медиҳад. духтаро киртаи инқе кушоди ранги падъабая просто стилиш як тараф как кокетка омадагия. ҳам қолаба бо диққат нигоҳ кунед духтаро, тарзи пораша мефаҳмед. Як тарафаш ранги прямое, дигим тарафаш ранги киртаи тоҷикӣ. дар вақти қолаба бридан ам қолабша нишон медиҳад. Бо диққат гапҳошонам гӯш кунед. дар уҷа фаҳмодагия ки бояд ҳамин киртара чӣ хел бояд будузем. нигоҳ кунед, прямоя як тарафаш тоҷикӣ. Ин ранги пешакша ранги кокетка тайёр мекунем. Кокеткаи тоҷикӣ барин. Полни аввал як тарафи кокеткаро тайёр мекунем. Баъд аз он ман дар пешак чӣ хеле ки монда нишон додагия дар материал анам хел монда шумоам чейн мекунед ҳама тарафшаю. баъд дар болои материал ва дар қолаб ва дар болои материал. салому алейкум шогирдои азиз, ҳозир ба шумо я намуд мусулмански платяи кокеткаи секунҷаи яктарафа пурра мекунем. аввал мо чӣ кор мекунем духтаро? кадмое ки коғаз доред коғаз, кадмое ки коғаз надоред фрузилин. Инам хеле мобайни рост вайш намекунем камтар истарак 20 сантиметр бигем, тақрибан 20 сантиметр и тарафаш мегирем. аввал мо чӣ кор мекунем духтаро? аввал гарлавинаро меёбем. Гарлавинаи мо 8 сантиметр мегирем духтаро. дарози пешака мегирем. дарози пешаки мо чанд сантиметр? 18 сантиметр. дарози пешака меёбем 18 сантиметр. анам хел отметка мемонем. Отметка ки мондем, баъдан чӣ кор мекунем? нуки утука да вай да отметкаи мондагимон анам хел духтаро монда хат мекашем. ина духтаро ҷаш камтар истарак мад ростш мене. нахо бо рӯшантарш мекунем ки ба шумо фаҳмо бошад. баъдан чӣ кор мекунем? дарози пешака ки ёфтем, пешака ки қолабша ки бировардем, баъдан кокеткамона, кокетка як тараф мона, тарафи дигаре оли намерасем. 8 сантиметр не 9 сантиметр запасш қати. бояд ки кокеткаи мо тайёру 6 биёяд, 3 сантиметр пака запас мегирем духтаро. 9 сантиметр. анам хел 9 сантиметр, анам хел отметка монда то поёна анам хел меёем. беруншам как утюг бигем. анам хел отметка мемонем 9 сантиметр. отметка ки мондем, анам хел да ирам утка монда пайвастш мекунем. анам хел пайваст мекунем. хатои кашидаги монда. бои дигариша отметкаи мондагӣ монда пайваст мекунем. лучше без утка отметкаома пайваст кунем, хел хубтарай. анами хел духтаро пайваст мекунем. бо рӯшантарш мекунем ки ба шумо фаҳмотар бошад. акнун духтаро вақте ки вай кардем, вақте ки пешака ҳарди тарафша ки кашидем, акнун китфа 2 сантиметр поён, 2 сантиметр сини поён мефурӯем. 2 сантиметр анами хел монда 2 сантиметр монда анами хел мебарем духтаро. китфа ки бридем, оли тарафи кокеткара намеқапем духтаро. тарафи кокеткара намеқапем, фақат даҳани пешака, анами даҳани пешака мебарем тамом. даҳане ки уту кашидагимона анамира мебарем халос. вақте ки даҳани пешака ки бридем, и тараф моиса гардонда, акнун китфи дигаримона меёбем. китфи дигаримон 8 тайёрша 9, 10, 11 запас қати 3 сантиметр запас қати мегирем. 3 сантиметр запас қати ки гирифтем, тайкаши кленти мо 27 сантиметрай, акнун 18 сантиметр анам хел поён мефурӯем. 18 сантиметр ки поён фуромадем, анам хел отметкаомона пайваст мекунем. отметкаомона пайваст мекунем. анам хел мекашам рӯшан киш ба шумо фаҳмотар бошад. анами хел духтаро ана ки кашидем, дарини ҳамира кругляк мекунем. ина хел рӯшантарш мекашем ки ба шумо фаҳмотар бошад. ина хел камкак чӣ тарафдо анами хел айҷа камакак мебароремаш висёне камакак. ана акнун чӣ кор мекунем? акнун мобайни ҳамаи кокеткамона инамҷа отметка анамира бо рӯшантар мекунем духтаро. мобайни ҳамаи кокеткамона рӯшантар мекунем ки ба мо фаҳмо бошад ки мобайни кокетка дар ҷоа. анам хел
рӯшанш мекунем мобайни кокеткамон рӯшан ки кардем духтаро ана акнун обхват груди клиента меёбем обхват груди клиенти мо 102 тақсим кардем 51 мешавад 51 тақсим кунем 25 мешавад 25 анам хел ёфта анам хел 25 ёфта отметка мемунем бо 4 сантиметри ка запас ин обхвати груди клиенти мо ёфта шид анам хел отметка мемунем духтаро отметка ки мондем обхват груда ёфтем 5 сантиметр поён мефурорем 5 сантиметр ҳақи бо тай каша майдагӣ калони ки накунад 5 сантиметр анам хел поёнтар мефурорем ирайне хел пайваст мекунем пан ана и поёни қад мо трапеция мерем аки да қоғаз да и фурӯзин ҳами қаша олипака метунем бо да материал иншоалло нишонту метим ана акнун чӣ кор мекунем духтаро и ай тарафи ростанакишмон анами хати кашидагие ки барои уту кашидагӣ будем ку анамира ҳози мо бо рӯшантар мекунем духтаро ай тараф во бинамоя рӯшантарш мекунем ки бинамоя ай тараф вақти бридан хушруак мебарем ки ягон каҷи клеби накуна ҳози барои рӯшан шидан вайш мекунем ана акнун чӣ кор мекунем сами главни духтаро и кокеткаи мо як тарафаш ҳаста як тарафаш не ҳамин сабаб чӣ хел сантиметр мекунем клиента ана ҳами ҷай китф сантиметр мекунем ҷай китф сантиметр ки мекунем баъд ҳаққи дарз қатӣ ай китф медура бо ай ҷа медура ҳаққи дарзош қатӣ духтаро анамҷара мо ҳаққи дарзош қатӣ 6 сантиметр анамҷа отметка мемунем духтаро отметка ки мондем ана акнун чӣ кор мекунем отметкаи мондаги минеҷа ҳаста ана акнун ҷадвала гирифта ҳамира пайваст мекунем аввал хати рост мекашем духтаро барои ҷадвали мо ростакай аввал хати рост мекашем анамира пайваст мекунем анам хел баъдан чӣ кор мекунем хати рост ки кашидем иҷа кругляка иҷа рости бад безеб меояд ай ҳамин сабаб анами мобайни ҳамира гирифта камака кругли шаклакш мекунем духтаро камака кругли шаклш мекунем инамиҷара туғри мекунем ки роста ки бадам безебай анамиҷара камака 1 сантиметри ка поёнтар мефурӯем анамира кругли шаклак мекунем ина духтаро як тарафи мо кокетка дора як тараф мо не ана акнун гирифта мебарем акнун навбат ба бридани мо аввал ай текаш сар мекунем анам хел текаша мебарем духтаро ина бридем хати кашидагимона ина бридем духтаро ина и олиҷа дарз медроя бо иҷа вақти дурмадан ҳами бояд ки 7 сантиметр тайёрош биёя ҳози мо запасо қати 9 сантиметр 2 сантиметр зиёдӣ гирифтем 7 сантиметр басай ха кадомоеро ки бориктар фора бориктар мекунад ина духтаро ина из тарафаш типа как ктай прямой обични и тарафаш типа как кокетка ҳози нами чихеле ки ман нишон додам чихел аввал пешака мегирӣ чихел баъд ин эҷара сантиметр мекунӣ ҳамира чихеле ки кардем дамаруи материал монда анами хел кокетка тиёр мекунем тип как кокеткаи тоҷикӣ аз тарш қатӣ барои чи аз тарш қатӣ мегӯм барое ки бари киртаи мо кушода агар як қават бигирем слишком тиники бад меояд материали мо шолка ҳамин сабаб аз тарш қатӣ анами хел кокетка тайёр мекунем шогирдои азиз ин моддае ки ҳози мо пора мекунем ин мусулмански платьяи духтаро и 3 метр то қада қад мерава ай ҳамун болои қад камакак сарф мешавад мебурем тамом ай баро нигаҳ кунед ҳечи намебурояд да и 4 метр сарф мешавад фақат ай ҳамун бари боло аз тарака мегирем тамом дига ҳамаш да қад сарф мешавад духтаро шогирдои азиз ман чӣ кор кардам ина духтаро мобайни аввал мобайни материала меёвем баъдан чӣ кор мекунем кокеткае ки мо фурӯзирин қати қолаб ровардагӣ будем анамҷа монда ҳамин дарози кокеткамо чанда анам хел отметка мемунем мобайни отметка мемунем ине тайкаша мекашем қада трапеция мекашем аз ҳама муҳимаш чӣ кор мекунем духтаро мо як тарафи ҳамин кокеткара ине тарафи паҳмиша 12 сантиметр гирифтем иша 9 сантиметр 3 сантиметр кам гирифтем ана ҳамун 3 сантиметре ки кам гирифтем да ине тарафи дигариш отметка монда тайкаши иша мекашем иша трапеция ана акнун ана ҳамин хел мебаремаш духтаро ана ҳамин хел мебаремаш баъд рӯи ҳам монда оли лави думанама накашидам баъд рӯи ҳам монда вай мекунем полукруг мекашем мезанем қада духтаро
ина бридимшам баш бриданша ина нишон додум. Ина тарафи мо кокетка меояд, уна вая гирифтем, вая да астарак дар кор мешава, намепартоем. Ана да астарки дар корш ине 3 сантиметр атметкаи мондагимон ина тай каша задем, и тарафаш кокетка меояд. Кокеткара чхеле ки да қолам нишон додум, анам хел тайёр карда, анами мобайнша монда, анам хел ҷинҷак метем, да пеш мечаспунем, баъдан да пуш мечаспунем духтаро, баъд пушта китфора мечаспунем, қада остин как остини обични, чхеле ки остини обичнина мечаспунем духтаро, анам хел мечаспунемаш. Ана лави думанша полукруг ё ҳози мефора ту бизане, ё ки ахирон тамом ки карде. Духтаро фуромӯш накуне ки анам 3 сантиметр атметка ки 9 сантиметр анам қа зиёд намоне ки я параш поюн мехамба. Баъд маҷбуре ки бо лишнира убрат куни бос ай сарака қада бизани. Ай ҳамин сабаб анам 3 сантиметр атметка мондагимо мемона, исмиш ҳамаш дар ҷинҷак мерава. баъд як чизи дигара қайд кунам духтаро ки и фақат дар палатноёи тинак ё ки ин материал фақат дар шовк ин модара духта мешава ки барои бузбалаи бад натови. Ана ин материали мо шовки ҳастай, ай ҳамин сабаб мешава ки дар ҳамин мода бишава. Ина фарбед мегира, на хароб духтаро. Духтаро ина ман пеша кокеткаро тайёр кардам. Ина пушти пеш ягай. Инеҳе астарак ай худаш мондам. Ина пушти пеш, ина 2 маротиба строчка давондам. Чхеле ки кокеткаи худмона, кокеткаи тоҷикира мечаспунем, ана мо хеле ягон дигаргунӣ надорад духтаро. 2 маротиба строчка давондам, мобайнша ёфтам, мобайнша дар мобайни кокетка ёфта, ҷинҷакҳоро тақсим мекунем. Ина тарафи пешам ҳамин хел ки кардем, баъдан тарафи пушта. Ина духтаром хел тиёраҳак мондам ки ба шумо фаҳмо бошад. Анми тарафи 3 сантиметри мондагимо, да анми кокетка мумайдатараку, да анми ҷа духтаро меояву, и тарафиш ки бе ҳич яй да исинаш. Ҳамира ман хел ҷинҷак давонда, ранги ҳами пеша боре ҷинҷак медавонем, медузем, мечаспунем, ҷинҷакҳоро сини болои ранги кокетка оре медузем. Баъдан пеши пушта китфора мечаспунем, қада медузем, остиноро мечаспунем. Дигар ягон дигаргунӣ духтаро надорад.